дар вилояти Суғд чорабиниҳои муштараки зидди нашъамандии корвони зидди мухаддироти 2022 таҳти шиори ҷавонон зидди маводи нашъаовар гузаронда шуд. Он ба муносибати рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди суистеъмоли маводи нашъаовар ва муомилоти ғайриқонунӣ он бо ташаббуси агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва баргузор карда шуд. ин тадбирҳо дар якҷоягӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо дастгирии молиявии дафтари барномавии созмони амният ва ҳамкории Авропор дар Душанбе ва бо мақсади тарғибу ташвиқи варзиш дар байни наврасон, таҳкими ташаккули тарзи ҳаёти солим, пешгирӣ намудани наврасону ҷавонон аз нашъамандиву нашъаҷалобӣ ва дигар амалҳои номатлуб, тарбияи наврасону ҷавонон дар роҳии ватанпарастӣ, ватандӯстӣ ва садоқат ба ватан, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ байни варзишгарон ва баландбардоштани маҳорати касбии онон доир гардид. ҳадафи баргузории чорабинӣ дарёфт намудани роҳу усулҳои муосири пешгирии нашъамандӣ дар ҷомеа, тақвият додани ҳамкориҳо бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар самти пешгирии нашъамандӣ, табобат ва офиятбахшии беморони нашъаманд, баланд бардоштани сатҳи ҳамкориҳо бо воситаҳои ахбори омма ва таҳияву пешниҳоди тавсияҳо вобаста ба мавзӯъҳои инкори суистеъмоли маводи нашъаовар ба ҳисоб меравад. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ ба аҳолӣ расонидани маълумот дар бораи тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ аз даст задан ба омилҳои номатлуби нашъамандиву нашъаҷалобӣ аз ҷониби аҳолӣ, бахусус ҷавонони кишвар, маълумот дар бораи зарар ва оқибатҳои ба инсон расонанда аз истеъмоли маводи мухаддир, ҷалби шаҳрвандон ба интихоби тарзи ҳаёти солим ва моил намудани онҳо ҳарчи бештар машғул шудан ба варзиш мебошад. зеро солимии ҷомеа солимии давлат мебошад. бояд таъкид кард ки дар доираи чорабинӣ даври ниҳоии мусобиқаи варзишӣ оид ба тенниси рӯи миз байни муассисаҳои варзишии вилоят ҷамъбаст гардида ғолибони он муайян карда шуданд. ғолибонро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карданд. баргузории чорабиниҳои муштараки зидди нашъамандии корвони зидди мухаддироти 2022 таҳти шиори ҷавонон зидди маводи нашъаовар дар 6 шаҳрҳои калони ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. мақсади он пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи нашъамандӣ ва бо ин васила тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим аст. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.